салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкашро мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи каналро пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментариё фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизае барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Mercedes Benz S24 ҳаст бародаро, солаш 90 сол, созишвориш дизел, кузов седан, объем 2, коробкаш механик, ҳолатиш хубай. мошин бародаро состаниш созай, ҳамаш 100% кор мекунад, нахаду ҷошта заводид мешавад. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, наша 23 000 сомон мегӯяд бародаро. авчод баровардагиай. харидор аниқ боша бо мега савдо мешавад. марҳамат касоне ки харидори аниқ ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро Opel Zafira ҳастай. солаш 2008 сол, созишвориш дизел, кузов минивэн, объем 1.8 клапана. коробкаш механик, ҳолатиш беҳтарин бародаро. мошин нав айвагон гирифтагӣ, задагӣ писадагӣ надора. нав растомаш кашидагиай, кондитсионер, мултирул, састаниш 100%. мебелни торпедай бародаро, торпедаш мебелай. мотор, коробка, ходовоиш беягон камбуде, фақат мешини ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, наша 57 000 сомон мегӯяд. харидори аниқ боша бо камтар муомиларо дорад. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Астраҷи караван ҳастай. солаш 2000, сӯзишвориш бензин, газ, кузов универсалӣ, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолатиш хубай. мошин бародаро беҳад тоза, задагӣ писадагӣ надора. мотор, коробка, ходовоишам созай, ҳуҷҷат дора. гази евро 4 задагиай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 50 000 сомон мегӯяд. муомила дора бародаро. касоне ки харидор бошед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин бародаро Opel Vectra A ҳастай. солаш 95 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик бародаро. мошин меличовка камтар кор дорад. мотор, коробкаш хубай, баллонашам навай, ҳуҷҷат дорад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 17 400 мегӯяд. боз савдо мешавад назди мошинда. касоне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти пурра ва аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. газ 24 ҳастай бародаро. солаш 83 сол, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин бародаро гази бензин кор мекунад. мотор, коробка, ходовоиш созай, аккумулятарашам навай, баллонош ҳолати беҳтарин даҳанд, теғасмотор надоштай. қарор дорад дар ноҳияи Деваштич, наша 20 000 сомон мегӯяд. марҳамат бародароне ки харидор ҳастед, барои маълумоти аниқ ба даст овардан, рақамҳои рӯи экранда занг занед,
маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатии бародаро Kia Rio ҳастааст. Соли 2011 сол. Сӯзишвориш дизел, кузов хэтчбек, объём 1.7, коробкаш механик, ҳолаташ миёнаи бародаро. Мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нашраш 67 намега. Харидори аниқ бошад биёед мегӯям мошини ай пеш бинед, савдои хубшам мекунем. Бародароне ки харидор ҳастед, рақамҳои рӯи экран занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. Бародаро ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо омӯхи мошин, хона, замин, квартир, се бори фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, дар номраи имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва бародарони каналда меҳмон ҳастед, хоҳиш мекунем обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. Раҳмат бародар барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгири шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.